дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар тамоми нақлиёти ҷамъиятӣ насби посттерминалҳои нав ба нақша гирифта шудааст. барои таҳқиқоти илмӣ то 35 000 сомонӣ мукофотпулӣ муайян гардидааст. тақвим барои соли 2025 бо мадади ҳамдиҳагон дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон барои машқҳои дасти ҷамъӣ ба Туркия рафт. соли 2025 дар тамоми нақлиёти ҷамъиятӣ насби посттерминалҳои нав ба нақша гирифта шудааст. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон. илова бар ин дар пойтахт истифодаи аввалин микроавтобусҳои Фотон Туано оғоз ёфт. ин автобусҳо барои 17 нафар мусофир пешбинӣ ва бо батареяи 80 киловаттӣ муҷаҳҳаз карда шуданд, ки метавонанд тақрибан 350 километрро бо як заряд тай кунанд. тавре дар паёми навбатии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид шудааст, бо мақсади ноил шудан ба ҳадафҳои стратегияи рушди иқтисоди сабз барои бунёди нерӯгоҳи барқи обӣ аз ҳисоби манбаъҳои барқароршавандаи энергия ва то соли 2030 бобати зиёд намудани иқтидори алтернативии истеҳсоли энергияи сабз дар ҳаҷми на камтар аз 1000 мегаватт, яъне бо истифода аз захираҳои офтобӣ ва бодӣ тадбирҳои амалӣ андешидан зарур аст. донишгоҳи миллии Тоҷикистон тасмим гирифтааст, ки омӯзгоронеро, ки аз рӯи ихтисосҳои нодир аз қабили зилзилашиносӣ, энергетика, геология, меъморӣ, технологияҳои иттилоотию коммуникатсионӣ, металлургия, биологияи молекулӣ, генетика, селексия, биотехнология ва биохимия рисолаҳои номзадию докторӣ ҳимоя менамоянд, бо маблағи аз 25 то 35 000 сомонӣ ҳавасманд менамояд. хабар медиҳад Амид Ховар. омӯзгорон барои ҳимоя аз рӯи ихтисосҳои экология, вирусология, иммунология, генетикаи тиббӣ, мантиқ ва методологияи илм, социология яъне иҷтимоишиносӣ, ҳуқуқи байналмилалӣ, таърих ва назарияи забоншиносӣ, демография, ҷуғрофия ва инноватсия низ чунин ҳавасманд карда мешаванд. ин тасмим тибқи дастури сарвари давлат бо мақсади зиёд намудани теъдоди олимону муҳаққиқони дорои дараҷа ва унвони илмӣ гирифта шудааст. соли ҷорӣ идҳои асосии мусалмонон ба моҳи март ва июн рост меояд. оғози моҳи шарифи Рамазон аз 1 март дар назар буда таҷлили иди фитр интизор меравад, ки ба 30 март рост ояд. рӯзҳои ид ҳар сол иваз мешаванд. рӯзҳои ҷашнӣ аз ҷумла идҳои Қурбон ва Рамазон аз тарафи мақомоти ваколатдории давлатӣ оид ба дин муайян карда мешаванд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин корро шӯрои уламои кишвар анҷом медиҳад. бояд гуфт, ки бар асоси қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, рӯзҳои таҷлили иди Рамазону Қурбон дар кишвар расман таътил мебошад. ёдовар мешавем, ки иди Қурбон яке аз ду иди асосии мусалмонон аст. онро дар рӯзи 10 моҳи Зулҳиҷҷаи тақвими қамарии исломӣ таҷлил карда, ид 3 рӯз идома меёбад. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳотии Сӯҷина дар деҳаи Баракат аз ҳавлии Шавкат Нурбеков, ки бар асари сӯхтор ғайриқобили истифода гашта буд, дида намуд. ӯ дар суҳбат иброз намуд, ки баъди ин ҳодисаи нохуш ҳаққу ҳамсояҳо ва аҳли деҳа оилаи ӯро дар ин фасли сармо танҳо нагузоштанд. аввалан сарпаноҳ доданд ва дарҳол дастаҷамъона аз пайи барқарор намудани манзилаш шуданд. дар муддати кӯтоҳ хонаи Шавкат Нурбеков барқарор карда шуд ва ҳоло оилаи ӯ аз марҳамату меҳрубонии ҳамдеҳагони хайрхоҳаш онҷо истиқомат мекунанд. با اقدام ساکنان دهه که با مساعد شدن وضع هوا تعمیر حولی او را ادامه می‌دهند بهای بلند داده شد. در این بازدید همچنین رئیس شهر پنجکент با ساکنان احتیاجمند دیگری دهه مغفرت موانع و دیداربینی کرده با آنها کمک پولی و مالی مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکент را اهدا نمود. дастаи наврасони Тоҷикистон оид ба футбол дар доираи омодагӣ ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2025 барои ҷамъомади таълимию тамринӣ ба Анталия рафт. хабар медиҳад Амид Ховар бо истинод ба Федератсияи футболи Тоҷикистон.
сармураббии дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон Марко Раҷини ба ҷамъомади таълимию тамринӣ дар Туркия 26 бозингар, 3 дарвозабон, 7 ҳимоятгар, 12 нимҳимоятгар ва 4 ҳамлагарро даъват кардааст. дар барномаи ҷамъомади таълимию тамринӣ ки аз 8 то 24 январ идома меёбад, дастаи мунтахаби наврасони мо 5 бозии санҷишӣ мегузаронанд. хабар медиҳад Амид Хувар. дар мавҷ барномаи иттилооти хабар.